ассалому алайкум биёндагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри ғайринавбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Инак дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳайати асосии худ дар бозии таҷрибавию дӯстона бо мунтахаби Непал қовоз буда ба комёбӣ муваффақ шуд. Ҳамакун рӯзи 19 ноябр бо дастаи мунтахаби Афғонистон бозии дуввуми худро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе барпо мекунад. Рафти бозӣ нишон дод, ки ҳайати асосии интихобкардаи Геда Шекеладзе дар муқобили Непал хуб бозӣ кард. гузориши моро пайгирӣ кунед. Сармураббии дастаи мунтахаби мо ба майдон Олег Бактов дар дарвоза, дар хати ҳимоя Ваҳдат Ҳанонов, Зоҳир Ҷурабоев, Аҳтам Назаров, Манучер Сафаров, дар хати миёна Амирбек Ҷурабоев, Шервони Мабадшоев, Парвизҷон Умарбоев, Эҳсони Панҷшанбе, Алишер Ҷалилов ва дар хати пеш Шаҳром Самиевро ба майдон баровард ва бозӣ ҳам шурӯъ шуд. Маълум ки футболбозои дастаи мунтахаби Тоҷикистон имрӯз метавонанд дар муқобили ин даста, яъне Непал, ба комёбӣ муваффақ шаванд. Ҳамин тавр ҳам шуд. Шервони Мабадшоев дар дақиқаи 19 ҳамин голи зеборо ба самар расонд. Ҳоло як бори дигар мебинем ки бозӣ аз канори рост хеле хуб шурӯъ шуд. Бисёр партоби олиро аз ҷониби Манучер Сафаров мебинем ва баъдан ҳисоб кушода шуд. Хуб, дастаи мунтахаби Непал аз оғоз то ба анҷом дар хати дифоъ нишаста буд ва боз як ҳуҷуми дигар ва боз як гузариши хеле хуби Мабадшоев, зарбаи пеналти таъин мешавад, аммо Алишер Ҷалилов оро ба тӯри дарвоза зада наметавонад, вале зуд аз ҳама пештар ба ин тӯб мерасад ва ҳисобро 2-0 менамояд. Яъне футболбозони мо дар зери ин бороне ки инҷо буду тақрибан беш аз 6000 нафар мухлисон дар майдон буданд, бозӣ хуб нишон доданд. Ҳоло боз Эҳсони Панҷшанбе, боз як зарбаи дигари Шервони Мабадшоев, ин навбат дар дақиқаи 44 ва ҳисоб аллакай 3-0 шуд ва футболбозони мо дар ҳақиқат бо ин ҳайате ки дар майдон доштанд хеле хуб ҳам ҳунарнамоӣ карданд. Аммо хати дифоъ ва ҳамчунин Киран Кумар дарвозабони дастаи мунтахаби Непал он қадар маҳорати хуб нишон надоданд. ҳоло як бори дигар ин голи ниҳоят муҷалло ки бо зарбаи сар зада шуд нишон дода мешавад ва баъди ин футболбозони мо боз як имконияти дигар пайдо карданд. ин дар ҳолест ки аллакай Алишер Ҷалилов дар қисми дуввум дар дақиқаи 49 тӯбро бурди тӯри дарвоза кард. пас аз ин сармураббии дастаи мо Геда Шекеладзе бозигаронро ба пуррагӣ иваз намуд. Рустам Соиров, инчунин Алишер Шукуров, инҷо Табрез Исломов, Далер Шарипов, Манучер Ҷалилов, Шӯрат Илмуродов ба майдон омаданд ва бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон то дараҷае суст шуд ва заиф шуд. ҳоло ин боз ҳамон голи зебое ки Алишер Ҷалилов ба самар расон манзури мост, суст шуд ва бозиро футболбозони дастаи Непал як нав тавонистанд ки ба сӯи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳуҷумҳои худро ташкил карданд. хуб, мо Соировро нагуфтем. Соиров ҳам, Рустам Соиров ҳам дар майдон буд, 1-2 зарба зад ва бозӣ бо пирӯзии дастаи мунтахаби Тоҷикистон анҷом ёфт. акун дар бозӣ бо Афғонистон ҳамин ҳайат ба майдон меояд ё ҳайати дигар, инро хоҳем дид. ҳамакун имрӯз соати 18 ба вақти Душанбе дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар дидори дуюми дӯстонаи худ дар варзишгоҳи марказии пойтахт бо дастаи мунтахаби Афғонистон қувва меозмӯяд. дастаи мунтахаби Афғонистон ғайриинтизор дар вохӯрӣ бо мунтахаби Непал бо натиҷаи 2-0 ба мағлубият дучор шуд. Аммо дар ҳайати ин даста бозигарони бутаҷриба аз дастаҳои гуногуни берун аз Афғонистон ҷамъ омаданд. бозигарони ин даста дар ҳисоб пешсаф мешаванд баъди як иштибоҳи дағали дифоъгарони мунтахаби Афғонистон. футболбози дастаи Непал ки таҳти шумораи 7 дар майдон бозӣ карда истодааст, Ҷунг Карки тавонист ки ба задани гол муваффақ шавад ва бозигузории бисёр ҳам хубе бо иштироки футболбозони Непал буд, вале дифоъгарони Афғонистон натавонистанд ки ин ҳолатро ба хубӣ бартараф кунанд ва Ҷунг Карки тавонист ки аз як иштибоҳ, аз як ҳолате ки барои дастааш ба миён омад ба задани гол муваффақ шавад. дар ин ҷо футболбози шумораи 4 мунтахаби Афғонистон Ҳорун Амирӣ ки ҳамзамон капитани даста аст, натавонист ки ин ҳолатро ба хубӣ бартараф кунад ва дарвозабони мунтахаби Афғонистон низ Овайс Азизӣ ба хубӣ натавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад ва садои уштаки довар низ баланд гардид. Маниш Дангӣ тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ирсол кард. имконияти навбатӣ ва ҳамин тавр
ҳисоб 2-0 мегардад. Футболбозони дастаи Непал аз вазъияти навбатӣ тавонистанд ки маротибаи дуюм дарвозаи мунтахаби Афғонистонро рахна кунанд. муаллифи гол футболбози шумораи 32 роҳит ченд гардид. бозигари мазкур комилан мавқеи холиро соҳиб гардида буд, бо пои чап зарба зад ва тавре дидем зарбаи задаи бозигари Непал ба гол анҷом ёфт. лаҳзаҳои такрории голи задаи дастаи Непал пешниҳоди мо шумо мегардад. ибтидо Амири Ҳорун ҳуҷуми дастаи ҳарифро баргардонд. дар лаҳзаи қаблӣ футболбози дастаи Непал роҳит ченд тӯбро соҳиб шуда бо пои чап тавонист ки тӯбро вориди дарвозаи Овайс Азизӣ кунад. сармураббии дастаи мунтахаби Афғонистон Усмон Тошев дар нишасти матбуотӣ гуфт: тоҷикистон ман нағз медонам бози футболистоша пага бозиба албатта мо хоҳиш мекунем бой гирифтанба, лекин бо як бор ман мегӯям мақсади якум ин нест. мақсади якум мо командая тайёр карданаман дар кор бозои асосиба ин якумаш. дуюмаш Непал кати бозиба бачаҳо нағз боз кардан. ана Шарифҷон гуфтагишон барин дута хато кардем, дута хато дигем хайр футбол ба мешед ҳамон ба гол хӯрдем. а так бо чанд бозикун футболисто наомадаги инҷа ино ҳаракат кардан ҷамъ кардан ба, лекин ки касал шуд, ки омада натонист, ҳамти шуд. лекин оста оста командая тайёр мекунем. як дута бо сета чорта мумкин ёшоя қатъ мекунем, футболистои маҳоратнока қатъ мекунем, ҳамеша тайёр мекунем. як рӯз ду рӯз ба бисёр вазбин як чиз кардам. ҳама зборомо ҳамин тамрино ҳамеш Сауди яки Катар ба Сауди Арабистон ба яки Катар ба мешуд. чиба ки унҷа ба шароиттар яқите как беҳтар. Афғонистон ба ҳам ҳаст, лекин оста-оста тайёр шуд ки мумкин мо Кобул ба ҳам мегзарем, ҳеҷ проблема нест. гостиница ҳаст, авқоташ ҳаст, стадион ҳаст, бачаҳо проблема не мебиён. лекин ҳозир моҳо ҳамон хонанки бозоя рухсат додагӣ Сауди ба гузарондан ба мо ҳамунҷа ба ҷамъ мешем. масъалаи иқтисодӣ ман мӯл гап зада наметавонам, чиба ки ин кори ман не, лекин ман медонам ки спонсораам ҳаст. фифа ёрдам метиҳад, Африка ёрдам метиҳад, Тоҷикистон ба чито ёрдам метиҳад, Ӯзбекистон ба чито ёрдам метиҳад, ҳама ба як хел ёрдам метиҳад. проблема нест. ман як чиз гуфтане будам, охирон тамом да. як чиз гуфтане будам ки аёдотон набурод ки ин футбол бозӣ ҳаст. ин сиёсат не. сиёсат не. саволои хуб тетон гирдотон ба одамои хуб, кайфияти хуба ҷамъ кунетон. ҳаёт вақта даст кита намешуд. вақт рафташтаст. кам 3 сол 4 сол пеш ман инҷа будам, 5 сол 3 сол гузаштаст. оста соломон вайшуда аз бирамон кайфияти хуб. ин бозӣ ҳаст. гуфтам ҷанг не. фардоям боз мекунем, баъдам боз мекунем. фақат кайфият хуб шудан дакор. як чиза фаҳмед ки ин ҳаёт ба пул муҳим не. одам кати одамгарӣ шуданаш дакор, меҳмондӯстӣ шуданаш дакор. фақат пул не. ҳаст оила, ҳаст дӯст ҳаст кор. ҳамин ба эътибор кард. ман мефаҳмам ҳаёт дига шудагӣ. якум ҷой ба мумкин ман намедонам пул ме сиёсат ме, лекин ҳоле ҳам ҳаст ки одамои дилаш месӯхтагӣ мебахшетон есть ценности человеческие. фаҳмидашед? одамгарӣ шуданаш дакор. одамгарӣ нашавад, миллион долларатон бошад, ин фоидаеш нест. оила набошад, фоидаеш нест. ин ки ба мо бозӣ мекунем? поэтому бебахшетон русига гап мезанам. Если мы потеряем чисто человеческие качества,
Бесполезно. Я уйду с работы, вы уйдете. Кому это нужно? Мы должны ценить друг друга. Hurmat shudan ejda-kor. Diga hamesh nol bacho, nol. Hech kimga hech dar korne. Afg'oniston бале дастаи мунтахаби афғонистон дар муқобили тоҷикистон хуб бозӣ хоҳад кард. аз 6 бозии дӯстонае ки мо гузаронидаем ва як тоаш ба бозиҳои ҷоми даъват рус меояд 5 ғалаба ва як мусовӣ дорем. сармураббии дастаи мунтахаби тоҷикистон гела шекиладзе ҳам аз бозии футболбозони мамлакат қаноатманд аст ва маҳз бо ҳаминҳо мехоҳад дар бозиҳои интихобии ҷоми осиё 2027 иштирок кунад. мақсади асосии мо дар ҳамин бозиҳо ғалаба кардан аст. We have this experience already past years. даври панҷуми марҳилаи сеюми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 имрӯз бо баргузор шудани бозии байни дастаҳои мунтахаби Индонезия ва Ҷопон дар Осиё ба анҷом мерасад. дар гурӯҳи А дирӯз пешсаф дастаи мунтахаби Эрон бо дастаи мунтахаби Кореяи Шимолӣ дар варзишгоҳи New Laos National Stadium-и давлати Лаос вориди рақобат шуд ва ба муқовимати сахти кореягиҳо рӯбарӯ гардид. агар футболбозони Эрон ба осонӣ ба задани 3 гол мушарраф шуда бошанд, пас дар нимаи дуввум мунтахаби Кореяи Шимолӣ қариб буд ки аз бохт раҳо ёбад. тафсилоти бештар дар гузориши мо. албатта дӯстони гиромӣ, боиси сарфарозист ки доварони Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ пайваста ҳакамӣ мекунанд ва дараҷаи олӣ ҳам нишон медиҳанд. боз Гулрӯи Саадулло бо ҷамъи ёронаш Ҳасан Каримов, Вафо Қараев ва довари эҳтиётӣ Насрулло Кабиров дар бозии байни дастаҳои мунтахаби Кореяи Шимолӣ ва ҳамчунин Эрон масъулияти доварӣ доштанд ва ҳоло ин ҷо футболбозони дастаи Эрон дар дақиқаи бисёр ҳолати бад барои эрониҳо, аммо ба вақт ба анҷом расид. бозии дуввуми ин гурӯҳ бо шакли дастаҳои мунтахаби Қатар ва Ӯзбекистон ба яке аз бозиҳои зебои ин давр мубаддал шуд. сурати баланди бозӣ дар ду қисм мухлисонро ба ваҷд овард. мунтахаби Қатар соҳиби ҷоми Осиё дар муқобили Ӯзбекистон дар нимаи аввал қаҳрамона бозид ва дар нимаи дуввум мисли бозии Кореяи Шимолӣ ва Эрон бартарӣ ба ҷониби ӯзбекистониҳо гузашт. онҳо метавонистанд ба пирӯзӣ ноил шаванд, аммо на ҳамаи имкониятҳояшонро бо гол ҷамъбаст карданд. дар барномаи гузашта мо ба шумо гуфтем ки ҳарчанд дастаи Қатар аллакай 2 маротиба соҳиби ҷоми Осиё аст, унвони қаҳрамониро дорад, дар баробари дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар вохӯиҳои байни ҳамдигарӣ қафо меистад ва бештар ӯзбекистониҳо ба пирӯзӣ ноил шуданд. аммо дар ин бозие ки дар Қатар дар Давҳа баргузор гардид, футболбозони Қатар бозии зебо нишон доданд. пеш аз ҳама ин ҷо дарвозабони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Удкир Юсупов ҳамин ҳолатро баргардонид ки ниҳоят душвор буд. иморотиҳо дар поёни бозиҳои ин гурӯҳ дар майдонашон мунтахаби Қирғизистонро ба ҳузур пазируфтанд. дар ин вохӯрӣ 2 голи Ҳариб Абдулло ва як тӯби ба дарвозаи қирғизистонзадаи Маркус Мелонии бразилиягӣ 3 имтиёзи тиллоиро ба дастаи мунтахаби Иморот овард ва онҳо ба зинаи чоруми ҷадвали мусобиқот баромаданд. тавре гуфтем дастаи мунтахаби Қирғизистон ин сол хуб бозӣ намекунад, аз ҷумла дар баробари ин Аморот ё худ Имороти Муттаҳидаи Араб ки имрӯз ин бозиро мегузаронид ва барои ин даста ҳатман ғалаба кардан ба ғалаба ноил шудан лозим буд. хоб варзишгоҳ пур аз парчами Имороти Муттаҳидаи Араб аст ва онҳо ба бозӣ шурӯъ мекунанд. ин ҷо ҳам футболбозони дастаи мунтахаби Аморот бисёр хуб бозии зебое нишон доданд, ҳарчанд дар аввалин фурсатҳо Қирғиз пешсафи гурӯҳ мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ дар бозии сафарияш дар Кувайт соҳибони майдонро шикаст дод. капитани дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ Сон Ҳюн Мин як голро аз зарбаи пеналти ба самар расонид. ён голи дуввуми Сон дар марҳилаи сеюми бозиҳо ба шумор меравад. ба ғайр аз ӯ Ли Ҷае Сунг, Оҳ Сиёҳун ва Оҳ Ҳюн Гуй низ 2 голи заданд. дастаи мунтахаби Чин баъди ҳунарнамоии зебояш дар муқобили Баҳрайн дар варзишгоҳи миллии ин кишвар мавқеашро дар ҷадвали мусобиқа авлотар кард ва ба зинаи чорум баромад. ин дар ҳоле рух дод ки футболбозони Чин ба дарвозаи майдондорон дар якумин дақиқаи вақти идовашуда ба қисми дуввум гол заданд.
دوستان گرامی دور ششمی مرحله سومی بازی‌های انتخابی جام جهان 2026 19 نوامبر گزارده می‌شوند. در گروه A کره جنوبی با ازبکستان، قرقیزستان با ایران، امارات متحده عرب با قطر، در گروه B فلسطین با کره جنوبی، عراق با کویت، اردن با فلسطین، در گروه C چین با ژاپن، اندونزیا با عربستان سعودی و بحرین با استرالیا با هم قمی آزمایند. بعد اون تا 20 مارس سال 2025 در بازی‌ها تنفس اعلام می‌گردد. با همین خبرها برنامه امروزی غیرنوبتی فوتبال آسیا را به انجام می‌رسانیم. باقی صحتمند و پیروز باشید و خود را احتیاط کنید.